салом довталабони азиз, имрӯз мо дарси дуюми ҳуқуқро оғоз мекунем. Дарси дуюми ҳуқуқ давоми мавзӯи аввал аст. Дар мавзӯи якум мо гузаштем. Пайдоиши давлат, шаклҳои пайдоиши давлат, типҳои таърихии давлат ва шаклҳои давлат. Имрӯз мо ҳамроҳи шумо мегузарем функсияҳои давлат. Функсияҳои давлат чистанд? Функсияҳои давлат ба кадом гурӯҳҳо ҷудо мешаванд? имрӯз мавзӯи моро дар бар мегирад. Шаклҳои давлат. Шаклҳои давлат чист? Шаклҳои давлат тартиби ташкил ва ба амалбарории мақомотҳои олии ҳокимияти давлатиро шаклҳои давлат меноманд. Шаклҳои давлат, давлатҳо вобаста ба шаклҳояшон ба се гурӯҳ ҷудо мешаванд. Давлатҳоро ба се гурӯҳ ҷудо карданд. Аз рӯи шакли идоракунӣ, аз рӯи сохти давлатӣ ва аз рӯи режими сиёсияшон. Аз рӯи шакли идоракунӣ, шакли идоракунӣ чист? Шакли идоракунӣ тартиби ташкили мақомотҳои олии ҳокимияти давлатӣ аст ва шакли идоракунии давлат ба ду гурӯҳ ҷудо мешавад. Давлатҳоро аз рӯи шакли идоракунияшон, аз рӯи чӣ гуфтем? Аз рӯи шакли идоракунияшон ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд: монархӣ ва ҷумҳуриявӣ. Давлатҳо аз рӯи шакли идоракунияшон ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд: монархӣ ва ҷумҳуриявӣ. ин шакли идоракунӣ. Дигар шакли давлат ин сохти давлат мебошад. Сохти давлат, сохти давлатӣ ба се гурӯҳ ҷудо мешавад: унитарӣ, федеративӣ ва конфедеративӣ. Унитарӣ, федеративӣ, конфедеративӣ чист? Унитарӣ, федеративӣ, конфедеративӣ сохти давлатӣ мебошад, намудҳои сохти давлатӣ мебошад. Сеюм шакли давлат, сеюм шакли давлат ин режими сиёсӣ аст. Режими сиёсӣ чист? Режими сиёсӣ мега маҷмӯи тарз, усул ва воситаҳое мебошад, ки бо ёрии онҳо мо ҳокимияти давлатиро амалӣ карда метавонем. Режими сиёсӣ, давлатҳо аз рӯи режими сиёсияшон ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд: демократӣ ва ғайридемократӣ. хонандагони азиз, довталабони гиромӣ, мо гуфтем шаклҳои давлат, давлатҳоро шаклҳояшонро ба се гурӯҳ ҷудо кардаанд: шакли идоракунӣ, сохти давлатӣ, режими сиёсӣ. гуфтем аз рӯи шакли идоракунӣ ду гурӯҳ ҷудо мешаванд: монархӣ, ҷумҳуриявӣ. гуфтем аз рӯи сохти давлатӣ ба се гурӯҳ ҷудо кардаанд: унитарӣ, федеративӣ, конфедеративӣ. ва гуфтем аз рӯи режими сиёсӣ бошад, ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд: демократӣ, ғайридемократӣ. Савол: ҷумҳуриявӣ чист? ҷумҳуриявӣ шакли идоракунӣ аст. Савол: унитарӣ чист? Унитарӣ сохти давлатист. ё ин ки ба саволи дигар меояд: демократия чист? Демократия як намуди режими сиёсӣ аст. дар умум мо се шакли давлат дорем. Се шакли давлат дорем: шакли идоракунӣ, сохти давлатӣ, режими сиёсӣ, ки дар алоҳидагӣ мо онҳоро мегузарем. Шакли идоракунӣ. гуфтем давлатҳо аз рӯи шакли идоракунияшон ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. аз рӯи шакли идоракунӣ давлатҳо ба монархӣ ва ҷудо мешаванд ба ҷумҳуриявӣ. дар баробари худ давлатҳое ки монархӣ ҳастанд, ҷумҳуриявӣ ҳастанд, ба намудҳои гуногун ҷудо мешаванд. Масалан, давлатҳое ки монархиянд ба ду гурӯҳ ҷудо шуданд: монархияи маҳдуд, монархияи мутлақ. монархияи маҳдуд, монархияи мутлақ. монархияи мутлақ, чӣ гуна давлатҳо монархияи мутлақ имрӯз дар ҷомеа ҳастанд? хеле калимаи монархия чист? мегӯям монархия чунин шакли идоракуние мебошад, ки дар он ҳокимият қисман ё пурра дар ихтиёри сарвари давлат мебошад. дар сари давлат амир, император ё шоҳ меистад. яъне давлатҳои монархӣ давлатҳое ҳастанд, ки ҳокимияти давлатӣ ба аҳолии он не, ҳокимияти давлатӣ танҳо ба шоҳ тааллуқ дорад. ва ҳамин давлатҳо давлатҳои монархиянд. яъне дар онҳо аксаран тахт аз насл ба насл мегузарад. ва ин давлатҳоро мо мегӯем давлатҳои монархӣ. ки гуфтем давлатҳои монархӣ ба чанд гурӯҳ ҷудо мешаванд? Ба ду гурӯҳ: мутлақ ва маҳдуд. давлати монархияи мутлақ мисол меорем. ва давлатҳои монархияи мутлақ, давлати масалан Арабистони Саудиро мо дар ин ҷо навистем. монархияи мутлақ аст. аз рӯи шакли идоракунӣ, аз рӯи шакли идоракунӣ Арабистони Саудӣ чӣ гуна давлат аст? Аз рӯи шакли идоракунӣ Арабистони Саудӣ монархияи мутлақ аст. пас савол ба миёд меояд: монархияи мутлақ аз монархияи маҳдуд бо чӣ хусусиятҳояш фарқ мекунад? монархияи мутлақ ҳокимияти давлатӣ пурра дар ихтиёри сарвари давлат аст. тамоми қарорҳои муҳими давлатӣ аз ҷониби сарвари давлат қабул карда мешавад, муқаррар карда мешавад. ва ҳокимияти шакли идоракунии монархияи маҳдуд бошад, ҳокимияти давлатӣ ба парлумони он тааллуқ дорад.
و پارلمان اون تعلق داره در برابر اونو که در دولت‌های монархияи محدود امیر امپراتور شاه است. اینچنین در دولت‌های монархияи محدود منصب سروزیر است. کارهای مهم دولتی رو یعنی همون شاخه حاکمیت اجرایی رو سروزیر اداره میکنه. سروزیر اداره میکنه و از همین لحاظ دولت‌های монархی رو به دو گروه جدا نمودن، مطلق و محدود. سوال به میاد که به دولت‌های монархияи محدود کدام دولت‌ها داخل میشوند؟ انگلیس، بلژیک، ژاپن. در عموم عربستان سعودی، انگلیس، بلژیک، ژاپن شکل اداره‌کنیشان چگونه است؟ شکل اداره‌کنیشان монархی. این یکم نوع شکل اداره‌کنی بود. یکم نوع شکل اداره‌کنی ما چی نام داشت؟ монархی. دوم شکل اداره‌کنی ما نام دارد جمهوریابی. جمهوریابی گفتن در نوبت خود باز به دو گروه دیگر جدا می شود. جمهوری پرزیدنتی و جمهوری پارلمانتی. جمهوری پرزیدنتی از جمهوری پارلمانتی چی فرقیت دارد؟ اولا ما مفهوم جمهوری پرزیدنتی رو میگذاریم، درباره اون معلومات میدهیم داوطلبان عزیز. بعداً میگذاریم به جمهوری پارلمانتی. جمهوری پرزیدنتی چیست؟ میگه جمهوری پرزیدنتی شکل دولتداری میباشد که در آن مقامات عالی دولتی مهلتناک انتخاب کرده می شود. یعنی در جمهوری پرزیدنتی حاکمیت به واسطه مقاماتی که با مهلت معین انتخاب کرده می شود اداره کرده می شود. مثلا در جمهوری پرزیدنتی اکثرا سرور دولت یعنی همون پرزیدنت، سرور دولت در جمهوری پرزیدنتی پرزیدنت نامیده می شود و پارلمانتی دولت اعضای حکومت دیگر مقامات های عالی حاکمیت دولتی اون مهلتناک انتخاب می شوند. در کدام نوع شکل اداره کنی؟ در شکل اداره کنی جمهوریابی پرزیدنتی مقامات های اون چگونه انتخاب میشن؟ مهلتناک انتخاب میشن. کدام دولت ها جمهوری پرزیدنتی هستند؟ در امروزه جهان کدام دولت ها جمهوری پرزیدنتی هستند؟ روسیه، ایران، ازبکستان، ترکمنستان و تاجیکستان دولت های چی می باشند؟ از روی شکل اداره کنیشان جمهوریابی پرزیدنتی. خوانندگان عزیز میگذاریم به جمهوری پارلمانتی. جمهوری پارلمانتی چیست؟ میگه جمهوری پارلمانتی در جمهوری پارلمانتی حکومت از جانب یک یا یک چند حزب که در پارلمان اکثریت جایها را اشغال می نمایند تشکیل کرده می شود. ما در جمهوری پرزیدنتی گفتیم که حاکمیت مهلتناک انتخاب می شود، یعنی پرزیدنت، حکومت، دیگر مقامات های دولتیش مهلتناک انتخاب می شود. در جمهوری پارلمانتی باشد ما میگیم که حکومت از جانب کی انتخاب می شود؟ حکومت از جانب پارلمان انتخاب می شود، یعنی از جانب حزب هایی که در پارلمان اکثریت جایها را اشغال نمودند از جانب همون حزب حکومت تأسیس داده می شود که در پارلمان جایهای زیاد را اشغال می نماید. حکومت که از جانب پارلمان تأسیس داده شود این گونه شکل اداره‌کنی را ما چی می‌نامیم؟ شکل اداره‌کنی جمهوریابی پارلمانتی. اگر حکومت از جانب پرزیدنت تأسیس داده شود ما این گونه شکل اداره‌کنی را چی می‌نامیم؟ شکل اداره‌کنی جمهوریابی پرزیدنتی. درست. دیگر خصوصیت دولت جمهوریابی این علامت‌های اساسی شکل اداره‌کنی جمهوریابی است. یعنی دولت جمهوریابی از دولت монарخی توسط یک چند علامت‌های خود فرق میکند. دولت‌های جمهوریابی یک چند خصوصیت دارند. ما در همین صفحه آوردیم. میگه یکم خصوصیت دولت جمهوریابی با مهلت معین انتخاب شدنی سرور دولت و دیگر مقامات مرکزی حاکمیت دولتی که ما در بالاتر در اسلاید پیشین گفتیم که در دولت‌های جمهوریابی مقامات با مهلت معین انتخاب میشوند. دیگه علامت شکل اداره‌کنی جمهوریابی تجزیه حاکمیت است با مقامات قانونگذار، اجراییه و سود. این قاعده در کدام نمود شکل اداره‌کنی جمهوریابی در کدام نمود شکل اداره‌کنی دولت استفاده می شود؟ شکل اداره‌کنی جمهوریابی. مرکز ملی تستی در نمونه‌های سوال‌های تستیش گرفته است. تجزیه حاکمیت با مقامات قانونگذار، اجراییه و سودی یکی از علامت‌های کدام مفهوم است؟ در جواب‌ها ما چی را انتخاب می‌کنیم؟ علامت اساسی شکل اداره‌کنی جمهوریابی. سوم علامت شکل اداره‌کنی جمهوریابی میگه جوابگری حقوقی سرور دولت و در حالت‌هایی که قانون معین کرده است. یعنی در حالت‌هایی که قانونگذاری دولت مقرر کرده است، یعنی در کدام حالت‌ها؟ در صورت صادر شدن خیانت به دولت از جانب پرزیدنت، در صورت صادر شدن کیدارهای جنایتی از جانب پرزیدنت جوابگری حقوقی نسبت سرور دولت مقرر کرده می شود که این هم علامت کدام مفهوم است؟ علامت اساسی شکل اداره‌کنی جمهوریابی.
дигар аломати шакли идоракунии ҷумҳуриявӣ ҳатмӣ будани иҷрои қарорҳои ҳокимияти олии давлатӣ барои ҳамаи дигар мақомоти давлатист. яъне дар давлатҳое ки ҷумҳуриявӣ ҳастанд, мақомоти олии давлатӣ, яъне мақомоти олии давлатӣ гуфта кадом мақомотҳоро дар назар дорем? Президент, парламент, ҳукумат, мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар мақомотҳои зертобаи он вазифа доранд ки қарорҳое ки санадҳое ки супоришҳое ки фармоишҳое ки амру дархостҳое ки аз ҷониби мақомотҳои олии ҳокимияти давлатӣ шудаанд, онҳоро ҳатмӣ иҷро намоянд. яъне онҳо ихтиёрӣ нестанд, хусусияти ихтиёрӣ надорад. қарорҳое ки аз ҷониби мақомоти олии ҳокимияти давлатӣ, қарорҳое ки аз ҷониби мақомоти олии ҳокимияти давлатӣ қабул карда мешаванд, онҳо хусусияти чӣ доранд? Хусусияти ҳатмӣ доранд. ин ҳам аломати чӣ мебошад? Аломати шакли идоракунии ҷумҳуриявӣ. дигар аломати шакли идоракунии ҷумҳуриявӣ ҳифзи афзалиятноки манфиатҳои шаҳрвандони давлат мебошад. ҳифзи афзалиятноки манфиатҳои шаҳрвандони давлат, яъне мо дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон номгӯи ҳуқуқҳои сиёсиеро муқаррар намудаем ки танҳо ба шаҳрвандони давлат тааллуқ дорад. яъне аз ҳамин ҷо дидан мумкин аст ки мо ба шаҳрвандони худ кафолатҳои муайянеро муқаррар кардаем ва дар баробари кафолатҳое ки муқаррар кардаем, инчунин ҳуқуқҳои онҳоро низ давлат ҳифз менамояд. яъне дар шакли идоракунии ҷумҳуриявӣ бартарият ба кӣ дода шудааст? Ба шаҳрвандони давлат. дигар аломати шакли идоракунии ҷумҳуриявӣ масъулияти байни ҳамдигарии шахсият ва давлат мебошад. чӣ маъно дорад? Хусусияти шашуми шакли идоракунии ҷумҳуриявӣ чӣ маъноро тақозо мекунад? мегӯяд масъулияти байни ҳамдигарии шахсият ва давлат. яъне дар давлатҳое ки шакли идоракунии ҷумҳуриявӣ ҳастанд, довталабони азиз, давлат ва шахс байни ҳамдигар уҳдадориҳои баробар доранд. масалан, давлат барои фароҳам овардани шароити таълим уҳдадор шудааст ва дар баробари ин шаҳрвандон пас аз гирифтани таълим, пас аз амӯ гирифтани маълумоти миёна, онҳо ҳангоме ки ба синни балоғат расиданд, уҳдадор шуданд ки хизмати ҳарбиро анҷом диҳанд. яъне уҳдадории шаҳрванд муқаррар шудааст, уҳдадории давлат. яъне дар давлатҳое ки шакли идоракунии ҷумҳуриявианд, давлат ва шахс байни ҳамдигар чӣ дорад? Масъулияти байни ҳамдигарӣ дорад, яъне масъулияти баробар дорад. ҳозир мо ҳамроҳи шумо сохти давлатиро, намудҳои онро дида мебароем. сохти давлатӣ чист? аввалан мо мафҳуми сохти давлатиро бояд донем. сохти давлатӣ чист? сохти давлатӣ хусусияти муносибатҳои байни ҳамдигарии рукунҳои давлат ва тартиби ташкили мақомоти маъмурию ҳудудии онро дар бар мегирад. давлатҳоро аз рӯи сохти давлатиашон ба се гурӯҳ ҷудо намуданд: унитарӣ, федеративӣ, конфедеративӣ. унитарӣ, федеративӣ, конфедеративӣ. унитарӣ, федеративӣ, конфедеративӣ чист? унитарӣ, федеративӣ, конфедеративӣ намудҳои сохти давлатӣ мебошанд. мо дар болотар шаклҳои идоракуниро гузашта будем ки ҷудо мешуд ба монархӣ ва чӣ? Дуруст, ҷумҳуриявӣ. ва ҳозир бошад мегузарем намудҳои сохти давлатӣ. унитарӣ, федеративӣ, конфедеративӣ. давлате ки унитарӣ ягона мебошад, чӣ гуна давлат аст? давлатҳое ки аз рӯи сохти давлатиашон унитарианд, яъне унитарӣ ба забони дигар, ба забони оммаи ба мову шумо фаҳмо ягона мешавад. давлате ки унитарӣ ягона аст, дуруст аҳамият медиҳем. мегӯяд давлате ки унитарӣ аст, давлате ки ягона аст, аз қисмҳои марзию маъмурӣ ва ҳудуди ягона иборат мебошад. яъне давлатҳои унитарӣ аз вилоятҳо, аз шаҳрҳо, ноҳияҳо, ҷамоатҳо, шаҳракҳо иборат мебошанд, таркиб ёфтанд. яъне давлатҳое ки сохти давлатиашон ягона унитарӣ аст, онҳо чӣ мебошанд? Шакли оддии давлатдорӣ ба ҳисоб мераванд. яъне аз вилоятҳо, шаҳрҳо, ноҳияҳо, шаҳракҳо ва деҳаҳо иборатанд. кадом давлатҳо имрӯз сохти давлатиашон унитарӣ ягона мебошад? Тоҷикистон, Қирғизистон, Фаронса, Ҷопон сохти давлатиашон чӣ гуна гуфтем? Унитарӣ ягона. дуюм сохти давлатӣ ин федеративӣ мебошад. федеративӣ. шакли федеративӣ чӣ гуна аст? сохти давлатии федеративӣ чӣ гуна аст? шакли федеративӣ мега шакли аз ҳама мураккаби давлатдорӣ мебошад. давлатҳое ки одатан шакли давлатҳое ки одатан сохти давлатиашон федеративӣ аст, онҳо шакли мураккаби давлатдориро пеш мебаранд. барои чӣ?
давлатҳое ки аз лиҳози ҳудуд, аз лиҳози мавқеъи ҷуғрофӣ паҳновар ҳастанд, онҳо дар дохили худ баъзе минтақаҳои ниммустақил аллакай доранд, ки онҳо дар идоракунӣ ба як мақомоти умумӣ тобеъ гардонида шудаанд. Яъне давлатҳои федеративӣ мегӯяд чунин давлатҳое ба ҳисоб мераванд, ки дар он шаҳрвандии умумӣ вуҷуд дорад. Барои мисол, давлатҳои федеративӣ мо Русия, ИМЕА, Ҳиндустон, Мексикаро номбар карда метавонем. Масалан, Федератсияи Русия аз рӯи сохти давлатӣ гуфтаи федеративӣ мебошад. Дар Русия дар баробари оне ки мо Федератсияи Русия мегӯем, ғайр аз ин боз дар Федератсияи Русия якчанд ҷумҳуриҳои ниммустақил, инчунин якчанд крайҳои ниммустақил ва якчанд областҳое ҳастанд, ки онҳо ҳамчун як статути давлатиро ба худ соҳиб мебошанд ва инро мегӯянд сохти давлатии федеративӣ. Охирон сохти давлатӣ ин конфедеративӣ аст. Конфедеративӣ чӣ гуна сохти давлатӣ аст? Конфедеративӣ мегӯяд чунин шакли давлатдорие мебошад, ки дар он ҳудуди ягона вуҷуд надорад. давлатҳои конфедеративӣ дар гузашта вуҷуд доштанд. имрӯз ягон давлат сохти давлатиаш конфедеративӣ нест. конфедеративӣ дар гузашта вуҷуд дошт. Кадом давлатҳо дар гузашта конфедеративӣ буданд? Дар гузашта ИМЕА, Нидерландия, Иттиҳоди Олмон конфедеративӣ буданд. яке аз сабабҳои таъсис ёфтани давлатҳои конфедеративӣ ин барои ҳалли низоъҳои ҳарбӣ ё сиёсӣ буд. Масалан, дар давраи ҷанги якуми ҷаҳон, дуюми ҷаҳон, Иттиҳоди Олмон таъсис ёфта буд, ки якчанд давлати дигарро муттаҳиқи худ кард бо мақсади ҳамла ба давлатҳои дигар. ин шакли конфедеративиро буд. Яъне давлатҳое ки шакли конфедеративианд, онҳо муваққатан таъсис дода мешаванд ва онҳо барои ба амал баровардани мақсадҳои ҳарбӣ ё сиёсӣ амалӣ гардонида мешаванд. Яъне давлатҳои конфедеративӣ дар гузашта вуҷуд доштанд. Кадомон давлатҳои конфедеративӣ дар гузашта? Иттиҳоди Нидерландия, ИМЕА ва Олмон. дигар мавзӯро мо идома медиҳем, довталабони азиз. сеюм шакли давлат ин режими сиёсӣ буд. режими сиёсӣ чист? дар боло мо гуфтем, ки режими сиёсӣ маҷмӯи усул, тарз ва воситаҳое мебошад, ки бо ёрии онҳо мо ҳокимияти давлатиро чӣ кор мекунем? Амалӣ мегардонем. режими сиёсӣ, давлатҳо аз рӯи режими сиёсиашон ба кадом гурӯҳҳо ҷудо мешаванд? Давлатҳо аз рӯи режими сиёсиашон ҷудо мешаванд ба демократӣ ва ғайри демократӣ. аз рӯи чӣ гуфтем давлатҳо ба демократӣ ва ғайри демократӣ ҷудо мешавад? дуруст. аз рӯи чӣ? аз рӯи режими сиёсӣ. аз рӯи режими сиёсӣ давлатҳоро ба демократӣ ва ғайри демократӣ ҷудо намуданд. демократия чист? режими сиёсии ғайри демократӣ чист? мегӯяд демократия режими сиёсиест, ки дар он халқ манбаи ҳокимият ба ҳисоб меравад. халқ ҳокимиятро бевосита ё ба воситаи намояндагони худ чӣ кор мекунад? амалӣ менамояд. демократия ба ду гурӯҳ ҷудо мешавад. давлатҳое ки режими сиёсиашон демократӣ мебошад, ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд дар навбати худ: бевосита ва ба восита. демократияи бевосита аз демократияи ба восита чӣ фарқ дорад? мисол, дар мисол мо инро фаҳмида метавонем. мисол мегӯяд шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дар интихобот санаи 20 март иштирок намуд дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ин ҷо кадом намуди демократия риоя карда шуд? дар ин ҷо демократияи бевосита. барои чӣ демократияи бевосита? шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бевоситаи ягон нафар, бе ҳамроҳи ягон нафар, бе намояндагии ягон нафар рафта мустақилона президенти мамлакат, вакилони маҷлиси намояндагон, вакилони маҷлиси вакилони халқро дар интихоботҳо интихоб мекунанд. ва инро мо мегӯем демократияи бевосита. демократия маънош чӣ буд? аз калимаи юнонии демос халқ ва кратос ҳокимият гирифта шуда, маънояш ҳокимияти халқ мебошад. яъне халқ агар демократияро бевосита амалӣ кунад, ин чиро ифода мекунад? иштироки халқ дар интихобот ва райпурсӣ. ин демократияи бевосита мебошад. ва дигар намуди демократия демократияи бавосита ном дорад. демократияи бавосита чист? демократияи бавосита иштироки халқ дар интихобот ва райпурсӣ сурат намегирад. масалан, аз ба ҷои халқ корҳои давлатиро дигар намояндагони онҳо анҷом медиҳад. мисол, демократияи бавосита чӣ гуна аст? дар демократияи бавосита масалан маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаҳои гуногунро қабул мекунад.
савол ба миён меояд ки маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистонро ки таъсис медиҳад. маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамон интихобкунандагони маҳаллӣ дар асоси принсипҳои умумӣ баробар мустақим бевосита интихоб намуданд. яъне ки демократияи бавосита аз ба ҷои халқ намояндагони онҳо дар идоракунии давлат чикор мекунанд? иштирок мекунанд. яъне демократияи бевосита аз демократияи бавосита дар иштироки халқ дар амалӣ намудани ҳокимият ифода мегардад. агар халқ мустақиман худаш рафта ҳокимиятро амалӣ намояд, мо инро чӣ мегӯем? демократияи бевосита. агар халқ худаш неву аз ба ҷои халқ ягон мақомот ё ки ягон шахси мансабдор демократияро амалӣ намояд, мо инро чӣ мегӯем? демократияи бавосита ё демократияи намояндагӣ. демократия чист? демократия як намуди режими сиёсӣ аст. дуюм намуди режими сиёсӣ чӣ ном дорад? режими сиёсии ғайридемократӣ. режими сиёсии ғайридемократӣ дар навбати худ боз ба ду гурӯҳи дигар ҷудо мешавад: авторитарӣ ва тоталитарӣ. режими сиёсии авторитарӣ ва тоталитарӣ кадом намуди режими сиёсида дохил мешаванд? режими сиёсии ғайридемократӣ. кадом давлатҳо дар гузашта ғайридемократӣ буданд? дар гузашта се давлат режими сиёсиашон ғайридемократӣ буд: италия, олмон, камбоҷа. ёра мо дуруст аз ёд мекунем давотталабони азиз, зеро дар намунаҳои саволҳои маркази миллии тестӣ барои имтиҳонҳои дохилишавӣ ҳатман ин саволҳоро пурсидааст. дар гузашта кадом давлат мегӯяд режими сиёсииш ғайридемократӣ буд? дар вариантҳо ҷавоби дуруст италия нишон дода шудааст, ё олмон нишон дода шудааст, ё камбоҷа. аз ҳар сеаш яктои онро интихоб кардааст. ва гуфтем дар гузашта кадом давлатҳо ғайридемократӣ буданд? италия, олмон, камбоҷа. яъне дар умум як бор дигар мавзӯъро таҳлил карда мебароем. гуфтем давлатҳо аз рӯи режими сиёсиашон ба кадом гурӯҳҳо ҷудо мешаванд? демократӣ ва ғайридемократӣ. дар навбати худ режими сиёсии демократӣ ба кадом гурӯҳҳо ҷудо мешавад? бевосита, бавосита. режими сиёсии ғайридемократӣ гуфтем дар навбати худ боз ба кадом гурӯҳҳо ҷудо мешавад? авторитарӣ, тоталитарӣ. дар гузашта кадом давлатҳо ғайридемократӣ буданд? италия, олмон, камбоҷа. мавзӯъро идома медиҳем давотталабони азиз. дигар қисмати давлат, дигар қисмати мафҳуми давлат ин функсияҳои давлат мебошад. чӣ мебошад? функсияҳои давлат. функсияҳои давлат чист? функсияҳои давлат чиро дар бар мегирад? зери мафҳуми калимаи функсия мо ҷамъи ваколату салоҳияти вазифаҳоро дар назар дорем. яъне функсияҳои давлат гуфта мо вазифаҳои давлатро дар назар дорем. функсия. аввалан мо мафҳуми функсияро аз ёд мекунем. як бор гуфта мегузарем. функсияи давлат чист? мега самтҳои фаъолияти давлат ки барои амалӣ гардонидани вазифаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ва идеологӣ равона шудаанд, функсияҳои давлат номида мешаванд. яъне самтҳои фаъолияти давлат ки якчанд гурӯҳи вазифаҳоро дар бар мегирифта, онҳоро чӣ мегуфтиянд? функсияҳои давлат. маънои калимаи функсия чӣ буд? ҷамъи вазифа, ваколат, салоҳият. функсияҳои давлат ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. функсияҳои давлат ҷудо мешаванд ба функсияҳои дохилӣ ва функсияҳои беруна. функсияҳои дохилӣ ва берунии давлатро ба ибораи дигар сиёсати дохилӣ ё хориҷии давлат меноманд. давотталабони азиз, функсияҳои дохилӣ ва берунии давлатро ба ибораи дигар чӣ меноманд? сиёсати дохилӣ ва хориҷии давлат меноманд. функсияи дохилии давлат. функсияи дохилии давлат кадом масъалаҳоро дар бар мегирад? хоҷагидорию ташкилотчигӣ, фарҳангӣ тарбиявӣ, таъмини қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ, ҳифзи ҳуқуқ ва озодиҳои шаҳрвандон, андозбандӣ, назорати молиявӣ. дар умум ҳафт соҳада функсияҳои давлат ҷудо шудаанд. якум гуфтем хоҷагидории ташкилотчигӣ, фарҳангӣ тарбиявӣ, таъмини қонуният тартиботи ҳуқуқӣ, ҳифзи ҳуқуқ ва озодиҳои шаҳрвандон, таъмини риояи ҳуқуқ ва озодиҳои шаҳрвандон, андозбандӣ, назорати молиявӣ. савол: назорати молиявӣ чист? ҷавоби дуруст чӣ мешавад? функсияи дохилии давлат. бале, дуруст. мегузарем ба дуюм намуди функсияи давлат ки ном дорад функсияҳои берунӣ. функсияҳои берунаи давлат чист? функсияҳои берунии давлат аз ҳафт масъаларо фаро гирифтааст. функсияҳои берунии давлат якум номида мешаванд муҳофизати мамлакат, дуюм мубориза барои суд, сеюм ёрии байни ҳамдигарӣ, чорум ҳамкорӣ бо ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ, панҷум ҳамкорӣ ҳамроҳшавӣ ба иқтисодиёти ҷаҳонӣ,
шашум ҳамкорӣ доир ба масъалаҳои глобалӣ ҳозир аст, аммо ҳафтум дастгирии тартиботи ҷаҳонӣ. хонандагони гиромӣ, хонандагони азиз, довталабони азиз, функсияҳои берунаи давлат ин дар дохили давлат амалӣ гардонида намешаванд. функсияҳои берунаи давлат хусусияти фарқкунандааш аз функсияҳои дохилии давлат дар он дида мешавад, ки мо функсияҳои берунаи давлатро берун аз ҳудуди он амалӣ менамоем. яъне муҳофизати мамлакат сарҳади давлати он, амнияти онро дар бар мегирад. мубориза барои сулҳ яъне берун аз давлат, барои нигоҳ доштани давлат, барои амнияти давлат, суботи давлат, оромии ҷомеа, ё ки дигар масъала ёрии байни ҳамдигарӣ. ёрии байни ҳамдигарӣ байни давлатҳоро дар назар дорад. яъне давлатҳое ки байни ҳамдигар кумак, яъне ин муносибатҳое ҳастанд, функсияҳои берунаи давлат ки берун аз давлат татбиқ карда мешавад. яъне буд функсияҳои берунии давлат. мавзӯъро дар умум як бори дигар дида мебароем. гуфтем тамоми ҷамъи вазифа, салоҳият, ваколатҳои давлатро дар якҷоягӣ чӣ меноманд? функсияҳои давлат. функсияҳои давлат ба кадом гурӯҳ оизо мешаванд? дохилӣ ва берунӣ. функсияҳои дохилӣ 7 қатор масъаларо дар бар мегирифт ва функсияҳои беруна низ номгӯи 7 қатори масъалаҳоро дар бар мегирад. ба диққататон сипос. саломат бошед довталабони азиз. бо мо ҳамроҳ шавед, то ки ояндаи муваффақи худро аз имрӯз бисозем.